پیشرفتیل مو فرغانگیاری استقلالимоз сулҳу асоиш барари кари истиқлолимост соҳиби давлат шудан дар ин ҷаҳони чархзан мояи икраму ифтихори истиқлолимост мояи икраму ифтихори истиқлолимост марзи обод марди озод инкишофи кишварам эрбизи бар мулки ҷаннатвори истиқлолимост асадуи мулк бояд кард доим эҳтиёт душмани бадкешу бадкинхорӣ истиқлолимост қадри сулҳу дӯстию марзу бумин ватан бар ҷавонӣ ба хират шиёри истиқлолимост дунёро хун дар шаҳрён дордӣ шод бош шод модарӣ شاهکاری بایی استقلال